хадамоти федералии амнияти русия фсб барои депортатсия намудани фаъоли тоҷик холоф исмоил ки аз тарафи ҳукумати тоҷикистон бо сабаби алоқа доштан ба гурӯҳи бч дар кофтукови байналхалқӣ эълон шудааст шурӯъ намуд иттилоъ медиҳад сомонаи марказӣ ҳимоятгарони ҳуқуқи мемориал холоф исмоил дар вилояти ивановский федератсияи русия аз соли дуазору д инҷониб зиндагӣ ба сар мебарад дар соли дуазру дузда ӯ иҷозаи зист гирифтааст ва мӯҳлати он то соли дуазорубду мебошад чор фарзанд ва ҳамсара шаҳрвандони русия мебошанд ин алҳол дуюмин маротиба аст ки ҳукумати тоҷикистон кӯшиш дорад холофро ба даст оварад маротибаи якум ӯ дар соли дуҳазору понздаҳ дар шаҳри москав бо дархости тоҷикистон дастгир шуда буд ва дар боздоштгоҳи муваққатӣ шаш моҳ гузаронид вале дар соли дуҳазору шонздаҳ прокуратураи генералӣ боздоди ӯро рад намуд дар соли дуҳазору ҳаждаҳ вазорати корҳои дохилии федератсияи русия ба санади кории хадамоти федерали амниятӣ такя намуда иҷозаи истиқоматии холофро бекор кард ки дар он гуфта шудааст то соли дуҳазору панҷоу ҳафт ба холов ворид шудан ба қаламрави федератсияи русия манъ шудааст бар асоси қарори мазкур барои гирифтани шаҳрвандӣ ба холов ҷавоби рад дода шуд ва нисбати ӯ чорабинии боздод оғоз гардид хадамоти махсус ба суоли ҳимоятгари холов чаро вориди холов ба қаламрави русия манъ шудааст посух надод ва гуфт ки маълумот дар ин бобат махфӣ мебошад тамоми кӯшишҳои холов барои мубоҳиса намудани қарори додгоҳ беҳуда анҷом ёфт дар аввал додгоҳи ноҳияи фирунзаи шаҳри иванова сипас додгоҳи вилояти иванова даъвои ӯро қонеъ нагардонид санаи нӯҳуми август додгоҳи олӣ низ қарори аввалини додгоҳро бетағйир гузошт холоф аз тарафи мақомоти ҳифзи ҳуқуқи тоҷикистон соли дуҳазору понздаҳ барои алоқа доштан ба гурӯҳи бистучор дар кофтуков эълон гардида буд худи холоф алоқаманд будани худро ба гурӯҳи мазкур инкор мекунад ва итминон дорад айбҳои дар алоқамандӣ ба гурӯҳи бистучор бударо режими тоҷикистон барои фишорорӣ нисбати ҳамаи намуди дигарандешӣ истифода мебарад сабаби асосӣ барои оғоз намудани парвандаи ҷиноӣ ба ақидаи холоф изҳороти кардаи ӯ дар соли дуҳазору понздаҳ дар шабакаи тоҷикистони навду дар барномаи мобили зелло гардидааст дар он замон ӯ изҳор намуда буд ки айни замон дар тоҷикистон зиндагии осуда бурдан ғайриимкон аст зеро бистусе сол мешавад ки кишварро эмомалӣ раҳмон идора карда меояд гуфта ақибмонии кишварро аз ҷиҳати иқтисодӣ зери танқид қарор дод сиёсати зидди исломӣ бо тарошидани ришҳо ва берун рондан аз масҷид манъ кардани пӯшидани ҳиҷоб ва дигар маҳдудиятҳои динӣ амалӣ мегардад холоф режими кунунии тоҷикистонро ошкор танқид мекунад ва мегӯяд ки он режими диктаторист ва барои мардум хатарнок аст ӯ итминон дорад ки дар ватан ӯро ҷазои ҳабз шиканҷа ва бӯҳтон намудани инсонҳои бегуноҳ бо мақсади гирифтани нишондод интизор аст